Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, хушомадед ба канали мо. Дар ҳамин навори имрӯза мо якчандта мошинаро аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон барои шумо пешниҳод кардагем бо нархҳои арзон арзон. Ҳаррӯза мо комментарҳоро мехонем, аз рӯи комментария мошин пешниҳод мекунем, бачаи азиз. Шумо ҳам хона, мошин, замин, квартира, техника, компания доред, метавонед сураташа бо ҳамроҳи маълумоташ равон кунед, мо рекламаш мекунем, бачаи азиз. Дар комментария нависед ба шумо аз кадом маркаи мошин лозима, мо ҳамонро зиёдтар мемонем. Фақат, бачаҳои азиз, дастгирӣ шава, лайкҳоро монен, поделиться кунем, подписаться, ҳама каса ба пеш мегзарем ба ин мошинаи имрӯза. Эълони якум, бародари азиз, мо дар равон кардан Опели фурӯшӣ дар Москва, дар метро Водный стадиона, бачако, солаш 97 бо нархи 90 ҳазор рубл. Ҳам бародарон бениҳоят хоҳиш карданд, ки срочно сум дар кора, бояд мошина фурӯшем. Касоне ки дар Русия қарор дорен, хоҳиши мошинхарид дорен, ин ҳамин мошина барои шумо тавсия медиҳем, ки мо дар гуфтан, ки ҳолати мошин хуб ай, чорта баллони 70-80 фоиза, расходаш камай, дар 100 километр 8 литр бензин расход мекунад, кашиш мотор хуб, даруни мошин кушоди хушрӯ, сиденьяш тоза кай гуфтан, сабвуферош ҳаматарафа қонун қоида, моторашам нав, ҳамин ки документ надорад. Бародари азиз, касе ки мошинхар ҳастем, дар ин рақамҳо занг занед: +7 3 9 719 52 87. Муомила кунед, мошина гирен. Шерои лайкҳоро монем, масъалаи лайка бинен, видео поделиться шавам, бародарон мошина ба зудӣ фурӯшанд. Дуюм эълон: боз як дона Опел дар шаҳри Роғун, бачакои азиз, бо нархи 28 ҳазор сомонӣ, солаш 93. Мошин дар шаҳри Роғун, ходовойш 100 фоиза гуфтанд, документаш 7 моҳи дигай, баллонош 80 фоиза, боз муомила дорад, беҳуда нороҳат накунед. Хай, шерои нар дидесен хитон, ҳолати мошина аз рӯи ҳами видаш дар кадом состоянияй. Хай, бо касое ки харидор ҳастен, дар ҳамин рақамҳо занг занен, хитон насчёти ҳами нархош гап занен, чахчах кунен да. 28 000, сушош бензин, газай, солаш 93, мотораш 1,6, коробкаш механика. Муомила кунед насчёти нархаш, рафта мошина харидорӣ кунед, бо арзон ҳам мешавад, бачаҳои азиз. Сеюм мошини фурӯшӣ Дайва Некси. Дар комментария бачаҳо хоҳиш кардем, ина барои шумо мондем бо нархи 13 000 сомонӣ. Мо аз рӯи комментария зиёдтар мошинаро пешниҳод мекунем. Касоне ки дар комментария менависанд, ҳамон мошинаро мо зиёдтар пешниҳод мекунем, бачаҳои азиз. Бо нархи 13 000, сушориш бензин, газ, солаш 95. Мошин мошини Корея гуфтанд, документаш бучидагай, газ, бензин, баллонои пешаш 90 фоиза, қафош 50 фоиз гуфтанд, бо муомила дорад. Ҳамин рақамҳода занг занед, рақамҳои Русияй. Касое ки дар Русия ҳастен, занг занед, набошад, ватсапша нависен, боз ответ мета шумода. Ин мошин дар Душанбе аст, тарафҳои пости Ҳисорда. Ягон харидор аниқ бошад, бо муомилаам доштааст. Хай, касоне ки нексихар ҳастен, барои такси задан гуфтан беҳад удобный, камрасходи, хушрӯяка. Хулоса, хай, бародари азиз, шумо анам хеле хона, мошини, замин, квартира доред, метавонед сураташро равон кунед, мо реклама мекунем, фурӯхта метавонем, бачаи азиз. Мақсад ҳамин масъалаи лайкҳоро конкретно бинен, лайк монен, дальше тамошо кунед, я дастгирӣ кунед. Мошини чорум, бачаи азиз, боз як дона Дайво Некси равон кардам бо нархи 9000 сомонӣ, коробкаш механика, мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ходовойш созай, баллонош 60 фоиза, ҳуҷҷатҳош бучидагай, срочно бояд мошина фурӯшем. Хайна, бародари азиз, Некси дигаре бо нархи 9000 мошина мехарен, мисол, документш мекунен, ҳай кам мегардад, бачако. Ҳамин рақами 904 52 00 07 занг занен, оиди ҳамин мошин маълумоти муфассала гирем, бачако. Хулоса, чахчах кунен, нарх набоша, равем мошина харидорӣ кунем, моро фаромӯш накунем, бачако. Я раҳмат бигем, иншоалло мо розием. Мошини панҷум Дайва Ласети. Дар комментара дар навори пешина бачако хоҳиш карданд, ки Ласети монем. Ина барои шумо дар Бохтари Қурғонтеппа бо нархи 28 ҳазор сомонӣ, душвор, танҳо бензини холӣ, солаш 2004. Мошин мошини кӯҳна ҳам нест, бачако. Мо дар соҳиби мошин қайд карданд, ки коробкаш механика, ҳолати мошин хубай, срочно бояд фурӯшем, ҳамаш 100 фоизай, арзон намешаванд, ки Мотор 1.8, солиш 2004, бачако. Соҳиби ҳамин Ласетти акай Умар. Занг занен аз номи канали мо, иншоалло бо ягон сум арзон мекунад. Пробегаш 11111, коробкаш механика. Хайр, рақамаша мемонем, муомила кунед, нашоти нархаш гап занед, худтон рафта мошина харидорӣ кунед. Газ надорад, танҳо бензини холӣ. Солиш 2004, моторш 1.8. Ҳолати мошина гуфтан хубай, короче. Мегзарем ба шашум мошин фурӯшӣ. Шевролет Нива дар Конибодом аст бо нархи 30 000 сомонӣ. Ҳолати мошин хубай. Конкретно гуфтаган, коробкаш механика, пробегаш 12345, бачаги азиз. Илтимос, биёда занг назанед гуфтан. Дар ҳолати хуби техника аст, мотораш 1,7 литр, солаш 2003 сол, бо нархи 30 000 сомонӣ. Растаможка хай дорад. Базоре ки Нивахар ҳастен, дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда 919 86 70 77 занг занед, муомила кунед нашоти нархаш. Солаш 2003, шош бензини холӣ, мотораш 1.7, коробкаш механика. Ай, занг занед, бо чахчах кунед, Нивахаро барои шумо мондем ино. Шумо сухан кардем, мо мондем. Эълони ҳафтум, бачаҳои азиз, ВАЗ Приора. Бениҳоят мошина талаботаш зиёд. Дар ҳар як навор бачаҳо хоҳиш мекунанд, ки дар комментария Приора монед. Ин барои шумо боз як тега мондем бо нархи 20500 сомонӣ. Солаш 2008 ай, мотораш 1,7 литр, коробкаш механика, ҳуҷҷат дорад, мотораш 100% электропакет, полный гулкават кардагӣ. Мошин нахаду любой ҷо мерава, бе камбудиай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бисёр арзон намешавад. Илтимос, беҳуда ғам натен гуфтан, нашоти нархаш ҳамин чахчах кунен, муомила кунен, гирем мошина хулоса. Дар территорияи Ҷалолиддини Балхӣ Румия бо нархи 20500. Марҳамат, занг занед, аз мо як реклама бимондем, бачако. Мошини навбатии Тойота Карола дар Душанбе бо нархи 79 000 сомонӣ. Состояниеш хубай, американка гуфтанд, мотораш коробка ходовой 100%, кондиционераш яхай, кисалай бадай, мотораш 1.8, автопилот гуфтам боз, пробегаш 120 000. 1.8 мотор бо нархи 79 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, танҳо бензини холис шӯрӣ, газ задагӣ нестай. Тойота Карола дар Душанбе, савдо дар назди мошина, бачако. Ина барои шумо Тойота Харо барои шумо мондем, ҳамин рангай, коробкаш автоматика. Рақамаша мемонем дар ҳамҷа: 980 03 70 70. Занг занем, бо муомила кунем, бародаро. Мошин американкай, дар кузови седан, автоматикай, мешини худаш мерава, бачако. Дар соли 2009, чорта баллони 80%, кондиционер кор мекунад, печкаош кор мекунад, краска худшай живояй. Ай бо, бачако, аз мо як реклама бимондем, худтон дальше муомила кунед, соҳиби мошин қати мошинчаро гирен. Эълон навбатии Audi A4, ки дар комментария навистан монен, дар Хуҷанд бо нархи 40 000 сомонӣ. Шош танҳо бензин, газ, солаш 98, мотораш 1.8, бача, бачаҳо, коробкаш механика. Занг занед, мошин мега дар ҳолати хуб аст, ҳама тарафа кондиционер кор мекунад, электропакет дарош. Дигар тарафҳоро, масалан, оиди дигар ҷоҳош мода маълумот надоданд, мода маълумоти мухтасар доданд. Худтон занг занед, оиди мошин маълумоти муфассал гирем, бардоро. Бардори аз ҳамун лайкҳоро масалаша конкретно бинен, дастгирӣ кунен, видеонаворро поделиться кунен, видеои беҳтарин беҳтарин интизор шавен. Мо ҳаррӯза соатҳои 7:00 ба вақти Тоҷикистон мо видеонавор мекунем барои шумо. Метавонед ҳар рӯз тамошо кунем, бародари азиз. Соати 7:00 барои шумо видеонаворҳои нав нав пешниҳод мекунем. Дастгирӣ кунед, лайкҳоро монед. Боқӣ дар амони Худо, то видеои баъдина. Як рекламаи дигара тамошо кунем, бачаи азиз. Салом, тамошобинони азиз! Ба маълумоти шумо мерасонам, ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. Лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. Шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед, чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. Барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. Бародар қайд карданд, ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. Рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. Марҳамат, муроҷиат намоед.